бедор кардан дар кор хоб бимондагай фақат ақлаш ишкамаш тамом дигаи чини даромад ин даҳшате худи халқ қадри забонаш бирастинаш дар кор худи халқ ба бедорӣ набошад қадршиносӣ набошад ҳамаш бекор гап ҳозир ҳама фақат ишкамаш медавад тамом чор тараф медавад чор тараф сар мезанад фақат барои ишкамаш чӣ хел пӯшанд чӣ хел тӯйтиянд дигаи чини регресс шуд регресс ҳоли давом дорад ҳеҷ хел прогресс нашудааст мактаб нест университет ва факултети группаи тоҷикия ташкил мекунанд вай тамом карда ки омад гиҷо дарс метиҳад мактаб набошад вай барои кардем барои намоиш барои ҳамин якум худи халқа бедор кардан дар кор худи мардуми тоҷики бухоро мисли мардуми тоҷики самарқанд муттаҳид дӯст талабнок ба ғайрат буданаш дар кор мана ҳоли самарқанд ҳаст хай мо вақте ки институти педагогӣ мехондем мактабҳо ба рафта практика мегузаштем таҷриба мегузаштем унҷо ба дарс медодем вай мактабҳо буд ҳозир ҳамон ҷойҳоям мактабҳоя танкара буроварда истодем ҳозир самарқандаям ниҳоят вазъият вазбин ман самарқанда ниҳоят ҳурмат мекардам ки мардуми самарқанда аз инҷа нисбатан мактабҳои тоҷикиш факултетҳои тоҷикӣ амал мекард аз унҷа хонда дигар вилоятҳо мерафтанд кор мекарданд газета чоп мекарданд ба забони тоҷикӣ мана бухоро ба бухорои шариф амал мекард ино ҳамеш боиси маҳалчигӣ миллатчигӣ танг шуд ҳатто гап задан наемонад худи мана чикор кард гуфтам ку да шумо соли 2002 сол буд 2002 буд комиссия омад гуфтам ку да шумо ина иш процессида тоҷикча гапирдис бовар мекунед хизмати барҷастаи президентамон Шавкат Мирзоев ҳамин шуд ки бо президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дӯстӣ омаду рафт ва ҳамаи он чие ки барои ин ду миллат дӯстии инҳо зарур буд вай барқарор кард ин ниҳоят кори калон лекин фақат бо ҳамин омаду рафт кор буд намешавад пеш аз ҳама дар бухоро бояд мактабҳо кушода шавад мактабҳои тоҷикӣ аз он ҷойҳо кадрҳо биёянд кадрҳо мактабҳоро ба пой монанд факултетҳои тоҷикӣ кушода шавад як фақат забон адабиёти тоҷик не дигар факултетҳо шӯъбаҳои тоҷикӣ доштанаш дар кор ки мактаба таъмин кунад института университета таъмин кунад ва алоқаҳои байни давлатҳоя таъмин кунад агар ҳамин кор нашавад агар ино ҳамеш бефоида мемонад
در عمل اجرا شدنش در کار هر یک مهر و محبت، کار، رفت و آمد، صنعت، ادبیات، شعریت. از تاجیک ها میگریزند، گویا یگان خوف حس میکنند. زبان مادریتون تون ندانید، دیگر زبان از خود کرده نمیتونید. زبان مادریتون پورا از خود کنید که دیگر زبان ها قدرش برسید و دیگر زبان ها از خود کرده کنید. زبان آموزی از دامن مادر سر میشه. همینش به شکر کی خلق تاجیک ما زبانش گم نمیکنند. برابر زبان خانگی باشدم زبانش گم نمیکند. زبان ما زبان خانگی کردن. انا همین گفتن در کار که زبانی که عصرهای عصر 7-8 عصر پیش پیدا شده زبان امروز اومده ازبکستان به زبان خانگی کردن. نفهمید نه؟ این دهشت این خودی چرمه حبس بگرفته موندگی بر این حساب میشه. حبس بگرفته موندگی زبان. اکنون اگر نقطه نظری زمان حاضر به نگاه کنم دید، اگر جهان زبان انگلیسی به نگاه رفتش است. جهان اگر زبان ازبکی به همیچ که نگاه نمیکند، زبانی تاجیکی به همیچ که نگاه نمیکند. چقدر زبان ها مرد، چقدر زبان ها مرد. لیکن زبان فارس تاجیک از جهت روی خط 16 زبان در جهان حساب میشد. ملت شاعرش کده زنده. شاعر هست ملت هست، شاعر نیست ملت نیست. امروز بگو ما چشم پوشانیم کی میبرد؟ ملت نیموند. این دهشت. شما فکر میکنید که یک تا شیر هم تو خودش میبرد می. شاعر برای و یک تا شیر میدونید چقدر مهنت میکند، چقدر چیزا میخوند، چقدر خلاصه میکند. شیر خودش نمیبرد. اینو همش عذاب جان، عذاب دل، عذاب روح. برای همون بعضی روزها دستم به گرفته نمیتونم تو اینکه یقتی بو گشته رو هم برقرار شود. قوتم برقرار شد باید بو میگرم و هزل کار نه. لیکن قدری هم به هیچ که نمیرسد. انا همین کتابه انا همجا مگزین به دوب موندم. من گفتم اینجا همه توجیک میزن کنی یک تیش فروش کردم چند پول بگیرم یک تیش دستش بر نگرفت کتابه. باور میکنید میام تا کتاب موندم. این دهشت این دهشت. لیکن تلویزیون بچیان اگر اینو میخونن میفهمن. من میگه که ما شما دیدیم شیرتون گشت کردیم بیبی شویره این کس بیبی شویره بعد خانده و کنم اکنون چی میگه دینو بعد که او همین گپه میدونی یک تا کتاب گرفته خونده نمیتونه من در تو بی پول میتیم هم کتابه. انا خلق چه احوال شده گه حاضر.
телевизор бутун ҳамая ой кард. Сотка ҳамая чӣ мегӯн? Ман якми? ҳама додашда рафт. барои ҳамин ҳозир барои ҳамин қинд ҳозир ин масъалаҳо ниҳоят базбин. як даҳан ду даҳан гап кати халқа бедор кара наметонед. баъд як масъалаи дигар, ҳама давр замонбаам ҳамин хел будагӣ. мехостагиш мехондагӣ эҷод мекардагӣ, намехостагиш мемондагӣ. лекин чӣ қадар дурни шаҳр ба шоиру ваё мӯл бошад, таъсирашам ҳаст. ана кун телевидение ба додан дигар пенсия гирифтан ба рафтем, як гала зан оштем, ана биби шоира омдан мегӯям. агар гӯям ки кадом шеърама хондетон, яктиш ҷавоб намедиҳад. лекин телевизора мебинад, а телевизор ҳамеш. аммо баръакс якта шеъри назар бакунем, ин шеъри кӣ будааст? ёбем китобаша хонем, вай кунем, ин хеле гапо нест ҳозир. чӣ мегӯед? ҳаёт ҳамин. дигари ҳеч карда намешед, ҳеч кор кара намешед. мана ин китобо хонед, ана баъд мана баёма ҳис мекунед. азобам ҳам ҳаст, роҳатам ҳам ҳаст. якта шеър хонам ишонба. шумо ёш якта шеъри ишқӣ мехонам. нолаи булбул шунидам, рози ту омад ба ёд. даст бурдам ба рубобам, рубобе навохтам. даст бурдам ба рубобам, сози ту омад ба ёд. ҷонамози ишқ кушодам, сажда бар ёдат кунам. сураи ихлос ба ҷои поси ту омад ба ёд. мекушодам ғунчавор, ҳар кас диҳад пайғомае. дар зимистон дастаҳои рози ту омад ба ёд. васфи ҳар ошиқ бихондам аз ҳазору як шабе. нақшаат комилтар аз анбози ту омад ба ёд. сад биҳишт ҳеҷ наздикояд, дил ба ту додан чӣ хуш. сояи тубои роҳатсози ту омад. чӣ самарқандигарӣ бо ин бухорӣ кардаӣ. бар сари гӯши дилам овози ту омад ба ёд. мешудӣ аз ман канортар, сӯи омадҳот равон. хайрбодӣ кардаму парвози ту омад ба ёд. бин ки ишқи дерини мо ҳалқаи дил зад, гурехт. шукри толеи ман ғамсози ту омад ба ёд. ин таъсири саидои насафӣ ба наистаги омад ба ёд гуфтаги ғазалаш аст. ҳамона таъсираш ба наистаги ман. ин ҳазил не бачем, ин коро ҳазил не. ҳамин хел баъзан монда мешӯм. ин дастуя ларзиданаша худаш намешӯд. акун гап таъриф ба не, гап ояш ба не. бал мегӯн, лекин шеър то шеър мешуд гуфтана. ширатон мебурод. аз ин кор не. ҳама мегӯн шеър навиштан ман бо бутун осон, як рӯз ба 10-15 менависам. ханда мекунам, гап намезанам. ҳакун вай бачагона шеър навистан вай
برابر همون بچه ها به هم شعر می نویسید میبینید حاصل خودش نمیشد. هر یک هم بودش هست، هر یک شاعره. حافظ و بیدل و اینو با بکن بودن وقتی ما بود.